падари бомбаи атомӣ Алберт Эйнштейнро шояд нафаре набошад ки нашиносад. ӯ зодаи шаҳри Ульми Олмон аст. 14 марти соли 1879 таваллуд шудааст. аввали таҳсилашро дар шаҳри дигари Олмон Муних идома дода, онро дар Швейтсария ба анҷом мерасонад. ӯ ин корро барои он кард ки соли 1905 аз Олмон бадарға шуд ва худро ба тобеияти давлати Швейтсария пайваст. ӯ аввалин нафаре буд ки Амрикоро аз хатари атомӣ шудани Олмон огоҳ намуд. бо вуҷуди он ки тарҳи бомбаи атомӣ аз ҷониби ӯ пешниҳод шуда буд, аммо иштирок кардан дар банду басташро рад мекунад. ба ҳамагон маълум аст ки аввалин бомбаи атомиро амрикоиҳо сохтанд ва онро дар ду шаҳри Япония Хиросима ва Нагасаки таҷриба намуданд, ки фоҷиаи он дар таърих назир надорад. баъд аз он Эйнштейн дарк намуд ки илму дониши ӯ барои пешрафти ҷамъият набудааст, балки он барои ҷаҳон хатари калон эҷод кард. аз ин рӯ ҳамроҳ бо Бернард Рассел, файласуфи маъруфи англис, наҳзати зидди ҷанг ва маҳдудияти салоҳи атомиро таъсис доданд. онҳо бо ин амалашон аз тарафи комиссияи мубориза бо коммунизм бо роҳбари Макс Корти таҳти таъқиб қарор гирифт. ин комиссия дар он замон барои равшанфикрон ва муборизон парвандасозӣ мекарду онҳоро муҳокима менамуд. Эйнштейнро ҳам муттаҳам намуданд ки коммунист ва ҷосус аст, вале ин ба барандаи ҷоизаи Нобел ва падари назарияҳои пешрафти илми физика коре карда наметавонист. дар охири умраш Эйнштейн аз худ як муборизаи сулҳдӯст нишон медод ва пайваста зидди ҷангу ҷидол сухан мегуфт. ӯ соли 1955 дар шаҳри Бристон аз олам даргузашт. дар ҳаёти ҳама нобиғаҳо факту далелҳои аҷиб мавҷуданд ки на ҳама аз онҳо воқиф ҳастанд. аз ҷумла дар ҳаёти Эйнштейн низ аҷоиботе нуҳуфта аст ки инсонро ба ҳайрат меоварад. бо истифода аз сарчашмаҳои гуногуни интернетӣ чанде онро барои мисол пешкаши тамошобинони гиромӣ мегардонем. замони таваллуд Эйнштейн бисёр фарбеҳ буд ва сари бузурге дошт. то 3 солагиаш гап намезад. модараш фикр мекард ки ӯ ноқис аст. дар 17 солагиаш аз имтиҳони донишгоҳ нагузашт, зеро аз фаннои таърих ва адабиёт баҳои хуб нагирифта буд. ӯ ҳофизаи хуб надошт. метавонист формулаҳо ва масъалаҳои риёзиро ҳифз кунад, вале дигар чизҳоро аслан наметавонист ба ёд биоварад. махсусан соли таваллуд ва таъриху шеърро ҳифз карда наметавонист. Эйнштейн дар ҷавониаш фаҳмид ки ангушти пояш ҷуробҳояшро сурох мекунад. ба ҳамин хотир ӯ то мурдан дигар ҷуроб напӯшид. дар умраш фақат як бор ронандагӣ кардааст. тамоми корҳояш аз дидани як қутбнамо сарчашма гирифтааст. қутбнамое ки падараш дар рӯзи таваллудаш ба ӯ ҳадя карда буд. ӯро кунҷков намуд ва хост бифаҳмад ки он чӣ тавр кор мекунад. ӯ аз достонҳои илмӣ тахайюлӣ нафрат дошт. онҳоро барои мардум зараровар медонист. соли 1952 баъд аз ташкили давлати Исроил ва марги аввалин раиси ҷумҳури он Изер Войзман аз ӯ даъват карданд ки раиси ҷумҳури Исроил шавад, аммо ӯ инро рад намуд. мухолифонаш ӯро кӯдаки пирӣ ҷингиламӯ мегуфтанд, чунки ҳама имконотро дошт, аммо аз он истифода намекард. чунон нодор буд ки ҳангоми ба ҷое сафар кардан ё умуман аз хона хориҷ шуданаш занаш ба ӯ танҳо чанд пул барои роҳгиро ва харҷи рӯзнома медод. Эйнштейн муаллифи 300 кори илмӣ дар саҳифаи физикӣ ва 150 кор дар дигар соҳаҳост. ӯ ду забонро медонист. соли 1910 дар пешниҳоди назарияи нисбат ӯро барои гирифтани ҷоизаи Нобел номнавис карданд. баъди хатми донишгоҳ 2 сол ҷойи кор наёфт.
аз суханҳое ки дар охири умраш гуфта буд муҳри махфӣ заданд. ӯро ҳангоми маргаш зани америкоӣ ҳамроҳӣ мекард. Эйнштейн бошад суханҳояшро бо забони олмонӣ гуфта буд. инак боз расидем ба анҷоми як навори дигар. то наворҳои оянда шоду пирӯз бошед.